Хонаи шифофармо доруҳои босифат ва арзонро ба шумо пешниҳод менамояд. Эпимедиум Naya паста барои хунукиҳои бадан, равғани гули садбарг барои дарди сар, дарди дил ва гардиши хунро хуб кардан ва инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва зиёд кардани вазни шумо ё кам кардани вазни шумо ва равғани сиёҳдона барои ҳама намуди дардҳо. ҳатман аз номи канали юристиҷай муроҷиат кунед. Ширкати шифо доруҳои арзон ва босифат. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, мо имрӯз ду ахбороти нав дарёфт кардем ки айни ҳол ба шумо пешниҳод мекунем. Ба ҳамин хотир то охири видео тамошо кунед, то ки аз ахборотҳо огоҳ бошем. Ва ба ҳамаи шумо як чира тавсия метиҳам. Касое ки мехоҳанд билетҳои арзон ай Москва ба Душанбе ё ки аз Душанбе ба Федератсияи Россия билет харидорӣ кунанд, рақамое ки дар рӯи экран ҳастай дар WhatsApp-ш ё ки дар Telegram-ш бинависонед, и бародари хидмонай ва бо нархи арзон кори шуморо буд мекуна. ҳатман вақте ки нависонден бигӯед мо номерора ай канали юристиҷай гирифтем, билетҳои шуморо арзон ба шумо метиҳа. Онлайн билет мегирен, ба боварира ҳаст, ба дили пир метавонед ки бинависонед. Аввалин ахбороти мо оиди маош ва нафақа дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёд карда шуд. Бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маош, нафақа ва стипендия дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёд карда мешавад. Раиси ҷумҳурии Тоҷикистон бо судури фармони маоши кормандони давлатӣ, нафақаи пиронсолону маъюбон ва стипендияи донишҷӯёнро афзоиш дод. Яъне ки кормандони давлатӣ музди маошон зиёд мешавад, нафақахӯрҳо ва маъюбое ки нафақа мегиранд аз ин шахсиятҳоро зиёд мешавад ва донишҷӯёне ки стипендия мегиранд, стипендияи донишҷӯро зиёд карда мешавад. Ва инчунин қайд карданд ки аз 1 январи соли ҷорӣ маоши хидматчиёни ҳарбӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба андозаи 25% ва дигар кормандони ин мақомот ба андозаи 20% зиёд карда мешавад. ҳамзамон маоши вазифавии кормандони мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ, муассисаҳои маориф, илм, раёсати Академияи миллӣ, илмҳои Тоҷикистон, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ ва дигар ташкилотҳои бюҷетӣ 20% зиёд карда мешавад. Яъне ҷойҳое ки мо номбар кардем, маошон 20% зиёд карда мешаванд. Ва инчунин қайд кардан мумкин аст ки тибқи ин фармон стипендияҳои амалкунандаи донишҷӯён ва дигар намудҳои стипендия аз ҷумла курсантҳои муассисаҳои олии ҳарбӣ 20% зиёд карда мешавад ва нафақа барои маъюбон ва нафақагирҳо пиронсолон 25% зиёд карда мешавад. Ин буд фармони нави президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. Дигар ахбороти мо оиди ҷумҳурии Тоҷикистону Узбекистон равобити заминияшонро пурра барқарор мекунанд. Мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон ва Узбекистон қайд карданд ки ҳаракати автобусҳо ва мошинҳо дар миёни ин ду кишвар пурра барқарор карда шавад. Яъне ки айни ҳол чихеле ки медонем бародаро, аз шаҳри Хуҷанд ба Тошканд бо тариқи автобусҳо мусофирора кашонда мебаранд ва сарҳадҳо барои озодона рафтан бо мошинҳои майда маҳкам шудагӣ буд аз сабаби беморӣ ва мақомоти Тоҷикистон бо Узбекистон ба хулосае омаданд ки пурра барқарор кунанд ва пурра кушода кунанд. Намояндагони Тоҷикистону Узбекистон ҷаласаи навбатии комиссияи муштараки ҳамлу нақли байналмилалии автомобилиро баргузор карданд. Бинобар ба иттилооти Вазорати нақлиёти Узбекистон, ин мулоқот рӯзи 12 январ дар Тошкент баргузор шуда буд. Яъне ки рӯзи 12 январ дар ҷумҳурии Узбекистон Тошкентда як мулоқоте баргузор гардид ки оиди ҳамин масъала ҳарду ҷониб суҳбат гузарониданд. Гуфта мешавад ҷонибҳо рушди ҳамкориҳои ду кишварро дар заминаи ҳамлу нақли байналмилалии автомобилӣ баррасӣ карданд. Дурнамои рушди долони нақлиёти Узбекистон, Тоҷикистон, Чин низ баррасӣ шуд. Барномаро ҷамъбаст мекунем, дар канали мо ҳатман обуна бишем. То барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад. Нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. Доктор Анвар дар Федератсияи
Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. Табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. Ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед.